курсҳо кушодан дар кор, донишгоҳ кушодан дар кор. Акайраҳим ҳам хеле курс кушодесан. Ма бениҳоят хурсанд шудам. Вай блогер вообще дар ҳаво будааст. Ака чӣ кор кунам ки мисол ами сразу официант шаваму пеш рафтан гирам кабобҳои туркия задем мангалмон даргирем. Ассалому алейкум, дорогие друзья. У нас очередной подкаст Хорика. У нас сегодня в гостях Хайрандеш. Мы сегодня будем пробовать говорить на таджикском языке. Это не первый раз у нас. Друзья, мой таджикский язык будете со скидкой воспринимать. Хушомадед Хайрандеш. Шумо خودتون یک معرفی میکردین در همین کامیرای شما معرفی میکردین چی کار کردین چند سال شما فعالیت کردین حاضر چی کار کردین مشغولین. تشکر جدا کردم جون. من عبداللطیف خیرندش از سال 2014 تا این حال بر طرفخانه و خوراک عامه مشغول هستم. از سال 2014 با حیث یاردمچی پیش خدمت سر کرده оста пешхизмат шуда, яъне администратор шуда, мудир шуда, управляющий, айни ҳол директори ресторани Beyti Family кор ва фаъолият мекунам. Beyti Family чизе ки ҳамин пеш агар медонистин номош якчанд бор эваз шуда буд, ҳозир Озюрт буд, ҳозир Beyti шудагӣ рӯпарӯи пайкари як ба фикрам голубой экран ориентир. بسیار اکنون همین نزدیکی ها در رفته بودیم میمانی داریم پیش شما میبریم تک جای شما کشاد با هوا یک چیزی پروژکتی شروع کردگین ایکای شما همین کار کتی مشغول شدیم بیتی کتی از вообще стафи управления директори да ай куҷо сар кардагин шумо. Соли 2014 вақте якумин довталабое ки ба маркази миллӣ қади дохил шудем ва ман унҷо факултаи сайёҳат ва меҳмоннавозиро интихоб кардам. ҳамун давру замон ака маро чанд кас дар ҷо масхара мекарданд ки и хеле факулта чӣ ба вибур мекунед, меҳмоннавозӣ и чия. ма рости сабити падарам буд, интихоб падар кард, модар кард ки ҳаме ояндаи хуб дорад, ояндаи дурахшон дорад. баъд дохил шудам донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон. вақте мо дохил шудем барои мо бениҳоят аҷиб буд ки ҳамин ягон нафар набуд ки ҳамин и касб ки ҷо бурда мерасонада. баъд моҳи март буд, вақти наврӯзӣ мешавад, як муаллим даромада бачаҳо мо шуморо ба ҳайси пешхизмат дастархончӣ ҳамчун аз тарафи Тоҷикистон хизматрасонӣ мекунед. ва инчунин ба мо муаллима омаданд аз Иморати Араб. муаллим омад моро тарзи дуруст ҷобаҷогузорӣ яъне сервировка гуфтанд нишон доданд. мо тӯли 40 рӯз дарс хондем, яъне ҳар як деталҳои майда ки барои чӣ ҳамин хемесад, яъне як табақе ки аз стол 2 сантиметр дарун месад барои чӣ хемесад, ҳамаша фаҳмондам. ҳамин касб дар дили ман акай раҳим ба дараҷаи олӣ ҷо шуда. баъди як сол маро капитан командаи дастаи худамон монданд ва мо шахсан ман дар кушодашавии Харбуза дар шаҳри Ҳисор иштирок кардам. аввалин иштирокчии роҳи оҳани ёвону қурған дар даруни поиз меҳмононро хизматрасонӣ мекардем ва ҳамҷода як ҳодисаи хубам шуда буд ки вақте мо чой мерехтем поиз меҷунбид. ба ҷода як инсон буд, як ака буд, таҷрибаи бой доштан. ба мо гуфтам ака чӣ қе кунем? ба гуфт ки стол стабилизатсия дорад, ба таври солмон чой рез. ҳамаи чорабино тӯли 4 сол ҳамчун дастархончӣ аз тарафи донишгоҳ баромад мекардем ва ҳангоме ки дар кохи Наврӯз чорабиниҳои давлатӣ баргузор мегардид ва меҳмонои хеле гиромиқадрам буданд, мо 6 нафару 12 нафар хизмат мекардем. аз ҳисоби қадди ман баланд буд, ҳамавақт дар сафи пеш мемонданд мара. аз ҳамунҷа ҳамун администратори ҳамун кохи Наврӯз Лола Назировна дасташон дарда набинад, бо дастгирии ҳаваё ҳамин касб дар дили ман ҷо шудака. ба ҳавай гуфт ки Хайрандеш мехоҳӣ қати ма кор кардан? ба ман гуфтам ки майли апа кор мекунам. чӣ кам? гуфт туяй гуфт иҷода я тӯйхона кор мекунӣ, яъне основной кори ма тӯйхона сар шудагӣ акай раҳим. накун як чиз бисёр мо ба савол пайдо мешавад. бисёр одамо мо ба мегӯянд ки мо ба курсҳо кушодан дар кор, донишгоҳ кушодан дар кор. ман як
одаме ки хонда омада аз ҳамин соҳа баромадагӣ ҳамин як нақл мекардем ки чӣ хеле курс дорем, куҷо ба ҳамин институт чӣ хеле дарсҳо мегузарондем ҳамунҷода. мо аз тарафи тоҷикматлубот намояндаи пешниҳод мекарданд ки дар соҳаи хизматсонӣ чанд сол кор ва фаъолият кардаган. Акай Навиҷон айни ҳол ба фикрам дар меҳмонхонаи Тоҷикистон кор ва фаъолият мекунанд ва командаи пешхизматҳое ки чорабиёни давлатиро пеш мебаранд ҳавоят дарс медиҳанд. Мисол ба мо аз дастархон партофтан то ба ҷобаҷогузорӣ яъне приборҳо ҳамаша мефаҳмонданд ва мо ҳаракат мекардем ки чизе ки дар практика дар теория мехонем дар практика 100% истифода барем. Ман фикр мекунам ки дар Тоҷикистон то вохӯрдани шуморат мара шогирдам гуфт ки акай Раҳим ҳам хеле курс кушодесанд. Ман бениҳоят хурсанд шудам. Ба хотир чӣ? Ба хотире ки вақте ки мо мисол ман худам кор мемӯхтам ҳамаи чӣ ба тарзи практикӣ буд. Ҳаме хеле нишон медоданд ки ҳаме хеле кадан дар кор буд. Теоретикӣ буд. Теоретикӣ буд. Не, акун ин курса мо кушодагӣ нестем, ин курса кушодагӣ Азиатский банк развития кушодагӣ бонки ҳамин чиза инвестировать кардан ино. Баъд мо таклиф карданд ки ҳамчун как мутахассиси практик мо ҳамин чиза акун на танҳо ки ман аз ҳисоби ки маблағш оиликаш фикр карда аз ҳисоби ки ҳамин чиз ман ба худам ба як чиз буда як гуфти вай руси экспириенс буда ҳамин як экспериментальный чиз буд ки рафта ман бинам ки кани чӣ гузаштодааст. Мо бисёр вақт ҳамҷа савол пайдо мешавад ки меҳмоно мебиёнд ҳамин чиза гап мезананд, одамо ҳамин чиза фақат гап мезананд ки мо ба донишгоҳ каманд, мо ба курсҳои хондани ҳамун соҳавӣ кам аст. мо масалан ҳамин курсҳое ки кушодем оз як чиза дидем ки мо ба основной одамое ки омасоданд ҳамин кор ба иққат заинтересован нестанд ва практикаи ҳамин кор надоранд. лекин ҳамин чизо вуҷуд доранд. Ҳамин чизо вуҷуд доранд. Гап дар ҳамин кушодани курсҳо ё ки донишгоҳҳое ки нисбати сайёҳӣ инда ҳамин як чиз омадам ки ҳамин чиз проблемае ки ҳозир дорем, камбудие ки дар сайёҳӣ дорем ҳал намекунад. ин дар коғаз ҳамчунин коғаз ба ҳал мекунад, лекин как общество мегӯям ки ҳамин мардум ҳамин чиза ки дарк намекунад, ҳамин кори нағз, ҳамин хизматрасонӣ ҷои гарм, ҳамин чизе ки масалан мо тарабхона мекушоем, як чиз дорем ки тарабхона мекушоем, мо шароите ки мекунем ки одамо ҳамин як ҷои хушрӯ биёянд, ҷои гарму салқину тобистон як комфортна бошад ки муғориба аст. Масалан конкуренсия калон мо ҳамин хеле ҷоҳо ташкил мекунем ки ҳамунҷода одаме ки омада кор мекунад дар комфорт хӯроки бамазаи айдаси профессионал мехӯрад, лекин ҳамин чиза кора интихоб намекунад. ин акаса кушодани мактаб қати кушодани университет қати ин проблема ҳал намешудааст. Ин чиза ман аввал ҳамин хеле як гипотеза доштам вақташ ба мегуфтам ки ҳозир ҳамин кор кушодане ки ҳозир курсҳову институтҳои университетҳое ки мекушоед коғаз ба нишон метиҳад. Мумкин якта дута сета одаме ки ҳамин касбаша нағз мебинад омада ҳаминҷода як бор як моҳи дига худаша санҷида як чиз нав омӯхта. Ман ки акун унҷа ба худам дарс наметиҳам, ман унҷа ба ҳисоби сардори комиссия ҳастам, ман гӯш мекунам ва студентҳо мебиёянд, аксарияташ ҳамин кора интихобшон аз ноилоҷӣ ҳастанд. Аз ин хеле ки ҳозир ман як ду бор шогирдои шумо омаданд суҳбатшон кардам ки ҳамин кора сидқан дӯст медоранд, ҳамин кора дарк карданда. ҳозир як чизе ки мо савол додагим чиз ҳозир шумо нақл кунед ки дар бораи чӣ ман шумо ба савол додам ки бисёр одам мегӯяд ки мо курсҳо надорем, донишгоҳҳо надорем, мутахассис надорем. Мо мутахассис ки дорем, масалан дониш ки акай ҳозир мурода гуфтен шумо, он кас 50 солай кор карда ҳамин соҳада омасодан, чӣ хел падават кардан, чӣ хел ҳамин культурае ки чӣ хеле ки ҳамин сервис ҳаста ҳамаша медонанд. Бисёр устозоям ҳастанд. Ин ҳамин чиз
донишманд ҳаст, донишмандо ҳастанд ки даст дуроз карда ёрдам кардани ҳам ҳаст. ҳамун мерафтагӣ одам нест. фаҳмисодед? ҳозир ҳамин як саволи додагӣ мақсад ки мо дорем чанд кам ҳамин курс дорем, ҳамин институти шумо хондагед, институти меҳмондорӣ ҳаст. Масалан ҳамин чизҳоя бисёр ин шунавандаумон подкаст як хеле гӯш мекунанд, як хеле тамошо мекунанд. мо площадкое ки на ин ки фақат ютуб намепартоем, подкаст каналҳое ҳам дорем. мо одамо мошинда шита гӯш карда мераванд, ин хеле факторҳое ҳам дорад. шумо гӯед ки ҳамин чандташа шумо ба кадомаша хондед ва чӣ хеле дарсҳо мегузаштед ҳамон ҷое ки шумо мехондед? дарсҳое ки мо мегузаштем основно дарсҳои практикӣ мешуданд. ака ба хотири чӣ стола мемонданд, ҳамара якта ҳам суханронӣ мекарданд накайна биҷуно, ҳам нишон медоданд. барое ки вақте ҳам гӯш кардан, ҳам дидан, ман фикр мекунам ки шахсият одам тезтар мефаҳмад. ман ака 13 та шогирд дорам ки дар шаҳри худмон ба ҳайси менеҷер кор мекунанд ва офисиантҳои худшон доранд. ман ба ёда бисёртар мегӯям ки вақте шумо ба яъне пешхизматҳои нав ба кор меоянд, як бор савол пурсеншон: шумо ҳамин корро дӯст медоранд ё не? ба хотири чӣ? ба хотире ки як хелаш мисол, ман вақте маҷлис мекунам коргароро мегӯям ҳамин вазифаи пешхизматӣ айгиҷо пайдо шудагия, чихе пайдо шудаги, чихе ту ҳамин кор да мисол машғул ҳастӣ ва намедонӣ ки аз ҳама яъне фундаменти поёнаш айгиҷо пайдо шудагия, ин кор барои чия? Одатан дар худмон ака одамо айбекорӣ мебинанд, пешхизмат кор мекунанд. ман фикр мекунам ки сол то сол дар ҷумҳурии мо сатҳи хизматҳои нақш десаи мардумам тарафхонҳоро аҳамият додесанд, мисол яъне ба ҳайси чайбӣ мондана бисёр чӣ кардесанд. ман зиёда мегӯям ки аз 13-14 та шогирда мисол дар ҳамин ресторанҳои шаҳр кор мекунанд. вақте ман доскам мемонам, мепурсам якум ай ҳама правилаи тиллоие ки бояд яъне чӣ мо истифода барем. ҳамин гуфтори шумо да як чизаша ман сал норозӣ ҳастам ки кадом одаме ки кор мекарда, ки корҷӯ ё ки як одаме ки омадагии ки дар корхонае ки ҳамин дар ҷустуҷӯи як луқманон вай омада шумо ба мегӯед ки ман ҳамин корро нағз намебинам. барое ки ин як чизе ки оддӣ ҳаст ки одам мегӯед ки ҳамин корро ман нағз мебинам. ин ба мурури замон мефаҳмӣ, ака ба осол сафид мекунишам. ма акун интересе ки ҳозир мо дорем якум қисми вай мо шинос кардану як чизе ки мо проблема дорем, як проблемая кушодану як чиза кардан. акун як дуюм қисми дорем ки шуморо худатона шинос кардан, акун шинос кардане ки шуморо мо бояд чуқур бинандамо да фаҳмонем. ин як чизе ки ҳаст ки шумо гуфтед ки мо карьерни рост кардагӣ, худам омадагӣ камакак таърихи ҳолатонро чуқуртар мефаҳмондед, медодед мо ба ҳамин вот аз чӣ сар карда, аз кадом шумо ҳозир гуфтед ки ҳозир мо ба сари суҳбати мо ба шумо гуфтед ки мана падарам ҳамин чиза тавсия додан, ҳамин чиза рафтаму қадамое ки якта ҳамин бисёр вақт мо ба боварӣ надорам, мо ба бисёр вақт мегӯям ки мо ба ҳамин непотизм ҳаст. масалан ҷияни худашон мемонад, хешои худашон мемонад, ҳамин карьерни рости ҳозир шумо як тарабхонае ки дар байни як сол худаша нишон додагӣ ба ай нул сар кардед, як чиза реабилитатсия кардед. кори мо ба як реабилитатсия кардан сал қиин аст. ҳамин барои одамое ки ҳамин чиз барномае тамошо мекунад, нақл кунед ки ай кадом лесницаи карьератон хезеду кадом хислататон шумоя боло бурд? чунон ки гуфтам, вақти падарам ҳамин соҳаро интихоб карданд, чорабинои давлатӣ ки иштирок мекардем дар кохи наврӯз, аммо вақти кори якум кори ман дар кохи наврӯз сар шуд. ло назировна гуфтанин апай мо мара пешниҳод кард ки биё қатима кор кун, ҳамчун ба ёрдамчи офитсиант. ва вақте ме даромадам, ҳар як нафар мехост ки худаш кор кунаду ва яъне бигем ба таври русӣ ход намедоданд. ва ман як нафара гуфтам ки ака чӣ кор кунам ки мисол ами сразу офисиант шаваму пеш рафтан гирам. гуфт ҳаракат кун, фақат гӯш кун, уже худаш маълум мешавад ки қати ки уже чӣ гап шудааст. ҳамон старши офисиант буд, Саидов Караматло, ҳозир як ай намояндои дастархончаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд дар маъракаҳои сиёсӣ ва ҳайси устодӣ мегӯем шумо. ҳамон бача гуфт ки сабр кун, камакак ин кор камакак сабра талаб мекунад. оста оста ҳамин хел маҷлисода мана офисиант кардан ва ман ҳаракат мекардам ки ҳамин фарқати лидер айбос дар чие ки лидер ҳамаро ба худаш мекашад, мебарад. ва ман бачаҳоро бисёр ёрдам мекардам. бачаҳое ки нав меомадан мегуфтам инҷа як мини экскурсия ресторан ма мегзаронамшон, ҳамаашона баъд ягон
маъракаягон чӣ мешуд пешаи ҳама мерафтам ҳаракат мекардам ки ай ҳама пеш равам ай ҳама охир бурам унҷое ки туи буд мешуд ҳама ҷамъ мекард резко мерафт ман бо поли тагои солҳо проверка мекардам ҳамина роҳбарият аҳамият додиян ба фарёд кардам хайрандаш иҷа биё чанд сола ман гуфтам ака ман 19 сола ба гуфт ки тамом тура мо старши офитсиант мемонем старши офитсиант мондан як минусият буд ки бисёри бачаҳое ки ман старши ай ман калон буданд таваллудашон 93 буданд яъне 4-5 сол калон буданд ва ман ҳаракат кардам ки фикр гуфтам бачаҳо сину сол рафиқӣ ман барои пеш рафтани кор фақат чӣ командовать мекунам шумо иҷро мекунед ҳама барои як барои ҳама ягон 3 моҳ фаъолият кардем ки администратормон касал шиданд роҳбария гуфтам биё хайранаш администратор мемонем ман гуфтам ака ман бачаи ёш камтар гуфт чанд сола будед ҳамчун уже бояд 20 сола мешудам 20 сола мешудам баъд роҳбар мондан ҳамин шабу рӯз дар ҳамонҷа яке диска клубои номери 1 дар Средни Азия Royal Club ҳуй шуд ман одновременно командам қади ҳам туй мегузарондам ҳам поён мефурам дискотека акаи Фирдавс гуфтани менеҷерашон буд ёрдом мекардам ва рости гап ҳисобе ки падару модарам мисол рӯзигӣ надоданд ки дар диска клуб кор кунам 19 рӯзи ровна кор кардам бениҳоят барои ман як опити нав буд баъд вақте ки мисол 4 курс шидам ман гуфтам ки хайрандеш бояд ягон проекти хумона кунем баъд дар пайкари якум 3 метраш Мадагаскар гуфтани ҷо аста ҷои развлекательный детский центр барои кӯдако ҳамонҷа ба акай Ғафур гуфтани яке устодои рақами 1 ман аста ки ҳамин нафар мара дар ҳамин соҳаи ресторан як таличоки калон дода ака фарёд мекард хайрандеш иҷа биё ту ҳама вақт фикр кун ки ту 20 сола нести 40 солаи барои чӣ барои ту вақте фикр рихта иваз мекунӣ ту мардаи калонӣ коргарота метавонӣ ки фикрҳои яъне пешниҳодҳои нағз кунӣ мо рости 2 сол кор кардем ва дар ҳамин момент якта проект пайдо шуда ка лагери кӯдакона барои кӯдако лагери Мадагаскар ман унҷо рафта якта рафиқ доштам акай Шокир ва ё ҳам повур будам мо кӯдакоро ҳам дарс медодем ман саҳарё дар оҷа ба ҳайси мураббӣ кор кардам барое ки ман 4 сол гӯштини тарзи озод машғул будам ва мастер спортам дорам ака ё как хобби буданда баъдан ҳамин кавия мустаҳкам мекардаги спорт ҳам ҳаст ин ҳам як чиза бояд гузаронем ки одамое ки ҳамин чиза як характери лидерия карданда ҳамин спортам метиҳад барои ҳамин бисёр вақт фарзандои худатонда тавсияи спорт кунед он бисёр вақт худатонам спорт қати машғул шавед инаш ҳаст акун бахшиш барое ки гапотонам буридо падарам фақат мегӯяд ки хайрандеш мо дар оила ака 5 писарем 1 духтар ман писари дуюмгӣ дурандеш хайрандеш падарам фақат мегуфт ки ҳаракат кунед ки шуморо ҳамчун як оилаи мустаҳкам оилаи комил шиносанд баъд вақте аз лагер меомадем Мадагаскарда ба ҳайси кассир кор кардам баъд ман ҳаракат мекардам пеши повур мерафтам мегуфтам ака маро питсапазия нишонте ба хотири чӣ ба хотири ман медонистам ки оянда агар ман тарабхона кунам бояд ҳар як позитсияра аз дурун омӯхта барои вақти ман меравам питсапаза мисол мегӯям ки ака ҳамин хеле бояд ман донам касб башам баъд як таята ҳамашам хеле омӯзондам баъд ҳамучун 22 сола будам ака 1-2 сол фаъолият кардем чораҳаи Сафина ба ресторани Лабатега буд коронавирусда ҳамонҷа маҳкам мешавад ака ба шефа мара занг мезанад коронавирусда рости гап давраи беҳад сахт буд барои мо барое ки вақте мо 4 нафар дар як оила кор мекардем коронавирусда маҳкам шуд ҳама аз ҳисоби маблағ танқисӣ сахт кашидем баъд ман ҳамин доме ки пеши Вавилон мобайл даста омадам ака ман ба ягон сум пард атирезашон дар ришта сум партофта омада ман гуфтам ки хайрандеш ҳамин аввалу охирон боре ки ту ай ягон кас сум мепурсим гарчанде ки маоши худам буд авай барои пурсиданаш омада будам баъд рости зиқ будам мегуфтам ки як ресторан насиби худо хоҳад мекунем баъд ҳамонҷо дар сарам проектҳо мекашидам чӣ хеле мешавад падачошон чӣ хеле мешавад рости ягон 1-2 рӯз пас акай Ғафур занг мезанад хайрандеш дар центри Душанбе мегӯяд якта ресторан астае мегиред мегӯм майли рафта 40 рӯз ака офитсиант ҷамъ кардаги якта ба якта психология ҳар як кадом ресторан буд ресторани Пайтахт ном кардем вая пайтахти дар пеши пайкари пештара не дар чораҳаи Сафина буд ака ҳозир ҳамон ресторан Астер Омар Илишвили астай ҳамонҷа 45 нафар офитсианта дарс дода айнол основной 4 қадами хизматрасонӣ пешвоз гирифтани меҳмон бо чеҳраи хандон пешниҳод кардани меню ба дасти аз дасти рост ба дасти рост меҳмонро кушондан дархости меҳмонро қабул кардан ва такрор кардан ҳамаи хӯрокҳои меҳмонро овардан аз тарафи дасти рост гузоштан
ва хизматрасонӣ кардан ва аз тарафи чап гирифтан хӯрокҳои мисол ки мехӯранд тамом мекунанд табук кардан. ва чорум шодница основной мо дар ҳамин масъалаи шода камак как танқисӣ мешавад бачаҳо аз ҳама ҷои нозуке бисёр дарсҳода вақте ман дарс мегзарам шогирдонам мегӯям бачаҳо ҳамин чорум шак шоки беҳтарине ба хотири чи вақте меҳмон шод мега ҳаракат кунем ки шодта тену камта дуртар равем ки мумкин ягонташ байни хичон мепартоянд. дар хизматрасонӣ мо вақте мехондем ака ман як ду корошад иваз кардагӣ ба хотири чи ман основной одатан дар тарафхонаи оилавӣ кор мекунам. вақте ки мисол одамо мераванд ман офитсиантҳо ҳама вақт мегӯям ки шумо вазифаи якуми шумо бояд офитсиант яъне пешхизмат бояд савдогар бошад, психолог бошад, духтур бошад, ҳамаҷониба вай бояд донад ки лидери стол ки ва қати ҳавай бисёр чи контакт кунад. барои чи масалан ман қати оилам кӯдакон мерам ака ҳама чиам аз закас мекунам барои вай мепурсам бачаам ва оилам мепурсам ва худам закас мекунам ай бармеяд ки лидер ман мешавам. вақте амун ресторана кушодем рӯзи якум аз ҳисобе ки ресторани италиявӣ буд ака объёми калони кабобҳои туркия задем мангалмон дар гирифт. баъд як тазанак буд уҷада ҳамин дуди ҳамун мангал то ҳамин патология ҳамин қарафт. баъд акай ғафур пастан мегуфт хайрандеш аз ситуатсияи безеб ягон чизи зур ту бояд тайёр кунем. баъд занак омад ба забони русӣ гуфт чо за безобразия, чо за дим гуфт. Ман омадам гуфтам апаҷони беспокойся гуфтам это дымовый шоу. ба шогирдо гуфтам ки дару трезаро хуй кунем бачаҳо. дар трезаро кушоданд баъд ҳама рафт омад маладес хайрандес гарчанде ки мо информация бардуруғ додем меҳмон ба фикр мекунам ки дигар табиати дигар одаморо вайрон накардем. ҳамин хелака як сол фаъолият кардем. ҳамин ресторан маҳкам шид. баъд ҳамун ресторан расмушанас ман шумо дертар нишон медиҳам якта корхона омад ки мо диплом метем барои офитсиантҳо дар шаҳри ҳисор ҷойгиранд. рости гап 5 сол пеш буд аёдам биромад азиз. баъд офитсиантҳои моро чӣ гирифтанд имтиҳон гирифтанд аз 16 кас 4 кас дипломи кабуд додану 12 нафара дипломи сурх. ҳамун шогирдоме ки ҳоз диплом гирифтагиянд якташ дар дубай ҳедвейтер кор мекунанд палма ҷумейрада дертар дабураш мегӯям ака якта шогирди дигам дар шаҳри калифорния америка дирӯз занг зада буданд беҳад миннатдорӣ карданд ки ака ҳамин дарсҳои шумо як рӯз мо омада яъне пешхизматӣ дар калифорния кардесем. баъд вақте ҳамин ресторан маҳкам шудан нашуда пеши айҳавай дар гирифта буд ака дар гирифт. ман шогирдома гуфтам рости рамазон буд хоб будам гуфтам бачаҳо хай мана дертар бедор кунед мехезам дар ресторан ҳеҷ кас нест ресторан дар гирифтааст. оя тирезаош поён мешид ака ай тиреза паридагӣ қати пожарникҳо да парвистеви ҳам даҷа ҳамин чиз биромадагӣ буд қум овардагӣ куштему. баъди ҳавай дигар одамо омадан ребрейдинг карда яъне соҳиби тарабхон дигар касби тарабхона ва ҳамин муддатда як нафар ба воситаи камера ба ман занг зад як додараш рӯй кард ки ман дар дубай як франшизаро мехоҳам ки тоҷикистон биёрам. баъд гуфт ки бафтам барои чӣ мана пурсида гуфт я одам туро сахт тавсия дод. рости ягон 3 минут ака қатиш гап задем ба видеовизу тамом проектат на билетот гуфт матра гуфт жудат мекунам 10 сентябр ман хеста дубай рафтам ака як франшизаи чикен гуфтанӣ беҳад фудкори популярне ака дар дубай дар дубай чикен моям доштем дигар чикен ми чикенги ҳозир айни ҳол дар шамол фаъолият мекунад. ин дар основной дар иморати араб дар шаҳри давлати қатар дар иморати араб давлатҳои индия ба бисёр ба 364 дона кушодагӣ ман 365 донаша дар шамол кушодам. шамол ба кушодагӣ чикен ин фарқияти ай чикене ки дар марказ асту дар ашан аст ва дигар фарқ чикен да чикен онҷо рафта як моҳ дар чикинг да король кинг мақсад да ман ҳар рӯз ҷаба ҳар саҳар рафта ҳам китоб дарс мехондам ҳам дар бораи бактериё дар бораи ҳамаш систематизатсия кардаги будам. як моҳ breeding station cooking station ҳамаш ба завод барафта чихе як дона онҷо ман даҷа кор мекардам наворош аста яка мурға мебуридем агар 35 грамм мебиромад мумкин буд 36 мебиромад майда мекардем чип поп меган як попкорни гӯшти мурғ кати мешуд беҳад бамаза буд ҳавай намедоданд мисол агар 32 грамм мебиромад ваям медоданд 33 золотая середина буд вая оварда кушода баъди як моҳ полни изучат кардад айни ҳол беҳад фаъолияти нағз дорад савдошам нағз аст то ҳол розӣ аст ва ман ҳамун акаи саъдӣ гуфтани шахс соҳиби ҳамин
чикин будан ман мегуфтам ки ака ман беҳад мехоҳам тарабхонада кор кунам инҷа ба 12 нафар 35 квадрат инҷа ака камакак ман ба қулай не биё як одама биёретон ман полни бе сум нишон метиҳам барои чӣ барои ки нон намаки шумо хӯрдам акам ва ҳамин тара шуд якта ҷанашон оварда полни ҳамаи чизе ки ман ёд гирифтам ман 5 вазифада кор мекардам ҳам закупа худам мекардам касада ҳам бачаҳо дарс медодам чунки унҷа аз як мурғ 9 қисм мешуд дута қанот мешуд дута пу дута қафас сина ҳамаашон нишон дода пас он ба ҳамин ресторане ки айни ҳол кор кардам ҳамун замон озюр ном дошт ака озюр ном дошт омада бовар кунед ман фикр мекунам ки ресторане ки нав мекушоӣ осонай чем ай ресторане ки як бор маҳкам шудагӣ ба кушодан ҳамун давр озюр буд 2 сол фаъолият кардем ака мо акун реабилитация кардан як чизе ки ҳаст ки қиинтар одаме ки масалан ресторан як чиз дорад ки хеле ақлбовар намекардагӣ ресторана то кушодана то хиёл мекунӣ ки ҳозир ҳама чиз мебиёд ва чанд факторо дорад локатсияш нотуғрӣ шуданаш масалан ҳамун территориято масалан целевой аудитория меган ҳамун чизаш нест туда ҳамин чизое ки ҳаст пешай кушодан ҳаст ҳар чӣ фикр мекунӣ лекин 50% ресторан ман фақат фикр мекунам ки ин везение а 50%ш меҳнат агар ки як хел ресторанҳо ҳастанд ки манам мекушоям як ки одам бисёр мешавад ин ай сабаби везение дуюм сабабаш ин меҳнат кардан масалан меҳнат кардан ту 5-6 моҳ бояд меҳнат кунӣ зани кор кунӣ тоқат кунӣ корхона мешавад вай ранги спортсмен борӣ ту ҳамин бояд фақат машғулот кунӣ кор кунӣ бояд наистӣ як хел корхонаҳо ҳамин визени қати кушода мешаванд одамо хурсанд мешаванд точкаи зур кушодам баъд ҳамлам партофта мемонанд мемурад ҳамин озюрда ман ба фикрам аз аввал як кораш нағз рафту баъд ҳамин хел монд ҳозир шумо ба серон ҳозир коре ки карсодетон ин сал қиинтара ин ҳозир ки таърихи раи худатона нақл карсодетон фактически ҷиянимак значит барои шумо қати рафтагӣ барое ки ҳамин чизе ки пойтахт гуфтесен ҳамунҷо дар ҳамин ҷиянима кор мекард дар вақте ки иҷада гуфтесен лагер даам будам қати ҳамун як бачае ки ҳамун шогирди азизай ман ба яхта дар азиз шогирд монда будам азизи гуфтагитон шумо дар сертификат додагиам ҳамаш связанаe акаса мо аз ҷиянам бисёр раи шумоя шунидагиам ма хай шумоя нав дистодам баъде ки мо ба вай исна озюрта кушодем озюрда худаш даам кор кардем худи озюрта 2 сол кор кардам ака ва ҷоизаи ресторани соли 2022 мо гирифтем ҳамин камакак ҳамин дар борае ки ресторане ки сол шудетон ҳамин кӣ карда буд соли 22 рости вақте дар озюрт кор мекардам менеҷер будем мо 3 кас будем ман менеҷери айсобе ки акаи саид будан акаи зафар будан менеҷери старшимон акаи саид будан баъд омадан гуфтанд ки мо ҳам халчида иштирок мекунем хайрандеш ту костюм пӯшида рафта ту ҷоизаро бигир ман гуфтам хе бача мо нав ҳамун дав ҳамун чанд нав 1.5 сол шуд қариб ки фаъолият мекардем мегӯем бача ки ташкил карда буд ҳамун ресторан тарабхонаи сол чунки шумо қайд кард таҷа ман намедонистам ки мо дар онҷо иштирок мекунем бовар мекунед баъд ман фақат вақти официант будам акаи раимҷон ҳаракат мекардам ки чем ай ягон чиви метиҳан ку ҳам ягон кас мегуфт раҳмат бачаҷон барои хизматрасонӣ ку бовар кунед ҳамун рӯз хурсанд хона мерафтам пас таяни ҳамин чиз мадам хеле беҳад наздик будак то ҳозирам ягон бобо ягон момо мешавад ёрдом мекунем ресторан медурорем раҳмат бачам мегӯяд ва мефаҳмем ки ҳамин сидқан раҳмат гуфтесайда барои яке аз сабабҳои ҳамин кора наздам ҳамин буд ёрдам кардани мардум мешавад агар бо ёдтон бошад ҳамин солҳои наздик як навор биромад интернетда як бача як каса чӣ метиҳад авқот метиҳад ҳамин қабеҳад ҳамон паҳн шид бахши ай саволтон ду рафтум дар ҳамун ҷоиза супорӣ ман иштирок накардам директор мо рафтан гирифтам ва пага саҳар кор омадам ки ҳамун ҷоиза қати якта хеле чизаш мо ҷоиза гирифтем рости гап ранге ки чӣ хеле ягон чира медонӣ ки худ ҳамин кора тайёр нести оле соли агар соли охирда мегирифтем 2 сол пасуш барое ки уже рӯз то рӯз ба қувват чидан гирифт ресторан ай ҳисоби локатсиямон камакак чӣ буд ва соли дуюмам шид ва иштирок накардем ва соли дуюма ҳама бачаҳо ма худашон ҷамъ карданд раҳмат гуфтам ҳамашон ифтихорнома додам рости маълумоти пурра надоштам дар бораи ҳавай ин сол вақте гуфтанд дар бети биё иштирок кунед ман гуфтам ки мо иштирок намекунем ба хотири чӣ ба хотире ки мо нав тайёр шудем мо нав ребрендинг кардесем то андозае ки мо мехоҳем тайёр шавем ман
иштирок мекунам хеле чорабин. Барои чӣ? Барое ки вақти мо ами ҳар моҳ ака ман худам офитсианти моҳ метиҳам ҳар моҳ. Вақти корда нигоҳ мекунам кадом офитсиант яхе офитсиантое ҳаста ки худаш аз пеш худаш меравад ягон мисол дамо ҳаста топ сервис ака яъне чизе кунад ки давай дохил намешавад ягон одам мебиёд ки 60 солаш калон вазнаш вазмин резкам ам бача меравад худаш ягон стул меёрад ман нигоҳ мекунам ки хеле бачае дорад ки пешаи ҳама мебиёд қошуқура проверка мекунад ҳама чӣ мекунад вақти дазам меткам қайд кардан мегирам баъд инакда офитсианто мегӯяд акамо чӣ баъд ман ҳама будам бефаҳмонам ки барои анами хеле кору барои ам хеле кору ҳар моҳ як нафар офитсианта барои ҳавасмандгардонӣ ман шахсан худам мисол инакда ай камерон нигоҳ мекунам ҳам бачаро анализ мекунам баъд мепурсамша мега ака ман ҳамин касба сахт дӯст медорам ба ҳамин хотир ман мумкин ояндаи дертар баъд иштирок кунем акун бар гапи шумо акун қисса кӯтоҳ гап занем акун худатон аввал таърихатонро нақл кардем акун осонтар фаҳмиданда шумо дар ҳамин компанияе ки пайкар ташкил шудагӣ ҳамин соҳиби ҳамин ғаниҷон гуфтед ай соҳиби пайкар мешавам ба фикрам ҳамун одам қати ҳамин қасол фаъолият карда омасодед ин як хислати хуб аст ҳамин як одам қати кор карда буромада рафтан хай пайкара медонем ки як корхонае ки замонавӣ аст як корое ки карсоданд ки ино масалан пешравӣ супермаркетҳо дар рақобат надоранд ягон кас қатишон ҳамин ошхонаам параллелни рафсода сози ҳамун короя масалан управлениш ба шумо ҳастен акун ҳамин қашра мо фаҳмидем баъд ҳозира дар ҷомеаи мо камбудиҳое ки ҳастанд ки масъалае ки персонал дорем масъалаи коргар дорем ҳамин камбудиҳоя шумо ҳозир ҳис мекунед ё ки ҳамин чиза шумо гузаштед ва агар гузашта бошед чӣ хел ҳамин проблемае ки масалан дигар тарабхонаҳо доранд гуфти юриси кадровый голод доранд ҳамин чӣ хел гузаштед да мақсад яке аз ами проблемаҳои калон ака раимҷон дар чимое вақти ман баъди ҳами озур тамом шуданда ман пешниҳод ай маркази ош ай холдинги як касарое шудагӣ буд ман як сол онҷа ба кор кардагӣ ва зали наве ки ба зали аквариум меганаша ҳамаи ман сохтагӣ қати командам ҳамаша дизайн кардагӣ бачаҳо қати ёрдам кардагӣ амири турсунов қати кор кардам беҳад бачаи хуб ҳаққи устодӣ доранд миннатдории сахт мекунем яке ай проблемаи ман ҳамонҷа дидам яке айни ҳол дар тоҷикистон проблем дар ресторан аст як тарабхона 4-5 та роҳбарият дорад яъне яхе моментое мешавад ки ба пешхизмат як кас мегӯяд ки ҳамин хел кун як кас мегӯяд ин хел кун ҳақиқат ай боло дар ҳамин ҳолат яъне пешхизмат бошад менеҷер бошад мисол роҳбари ҳам тарабхонаам бошад аз ҳисобе ки як тарабхона чандта учредитель яъне роҳбар дорад ҳамон одам фокуси кори худша наметавонад карда яке ай проблемае ки то ман 4 та менеҷер дорам мегӯям бачаҳо як команда шавед ҳама ба як команда шавад ба хотири чи ҳаваи офитсиант яъне пешхизматам намедонад ки кадомаша кунад кадомиша ин хел кунад ту розӣ вай хафа ӯ хел кунад ӯ хафа ту розӣ мешавӣ вақте ҳам як касарое ба ман маркази ош рафтам беҳад опити нағз шида кард 3 моҳ кор кардем перевод кардан маркази як касарои лаби дарё як касарои главни беҳад таҷрибаи бой гирифтам ба хотири чи ба хотире ки акаи амир турсунов хучон дар ин соҳа чанд сол таҷрибаи бой доштанд ва мо рӯзон мешитем мисол нақша мекашидем чӣ хел кунем айни ҳол муносибатҳои хуб дорем рафтомати нағз дорем гарчанде ки ман як сол кор кардам ровно як сол контрактам тамом шуд ва пешниҳод аз бейтӣ шуд ба хотири чи ба хотири вақти рафтам ман гуфта будам ки бейтӣ реблендинг мешавад ман ҳамчун як иҷоранишин як сол бекор нагардам қати шумо кор кунам ба гашта бейтӣ омадам хулас акай раимҷон ҳамин чанд ҷое ки ман кор кардам як ай проблема демотиватсия мешавад ҳаст кадрои хубе ки вая уже тайёр шудагиянд яъне старши офитсианта бояд менеҷер шавад тайёр аст 100% инакда дар вазифаи старши офитсиантӣ роли менеҷера бозӣ мекунанд уже командоват мекунанд ёрдам мекунанд командаро шахсан ай номи офитсиант акаҷон ҳамин бачаам хеле проблема дорад дастгирӣ кунем давай ман качество лидерӣ мебинам хорошо мегӯм но мешавад ки ягон та роҳбарият мисол ҷиянои худчона ягон шиносои таҷриба бой надоранд намефаҳманд даже қади ҳама офитсиант намефаҳманд мегиранд менеҷер мемонанд яъне бояд роҳбари ман аҳамият аз зур бошад ки ман як савол пурсам ва як чӣ пурсам як чӣ омӯзам аз ҳамин сабаб вақте ки якем проблема минуси калоне акаи вақте мегиранд одами бетаҷриба дар болои коргаро мемонанд коргарода чӣ мешавад ҳавасмандгардонӣ намешавад демотиватсияшон мешавад ва худашон намефаҳманд ман кадом менеҷери ман кор кардам нигоҳ мекардам ба ҳавас меафтам дисциплина одам менеҷери ман як ба скор дӯсту мегӯям ака ҳозир ҳамин сол 20 шудагӣ 20 шогирдон менеҷера мегӯм бачаҳо
ҳар рӯз як чизи нав омӯзанд, як чизи нав омӯзанд, як чизи нав омӯзанд, ки бачаҳоро ягон чинад. Мисол масалан менеҷери як бача ҳаста, Мирзоев Эмомалӣ, шумо мешиносентон, дар Босфор кор мекунанд. Як шогирдам менеҷери маркази Босфори 112 ресторани Босфор. Як шогирдам дар маркази ош кор мекунанд менеҷер. Ҳам мисол 15-20 официант. Якум маркази ош ман дар ҳаётам як бор рафтам. Намедонам, ман гуфтодам ки охирон як 2-3 сол ресторангардию ошхонагардия камтар кардагӣ, сабабе ки як фикри объективия ин одамое ки гӯш мекунанд мора ҳамҷода объективи фикрошон накунанд. мо блогери хеле нестем ки тестировка кунем. мо аз общественность мебинем, мерем ки ҳамин одамо мегӯянд ки ҳамҷа зур шудааст, аз информация гӯшкардаги мо гап мезанем. барои мо мумкин ман шиносам бошавам. Дар бораи ҳамун кас дар бораи шумо бисёмара нақл кардам, гуфтам ҳатман бояд ро қати шумо вохӯрем. Мо бояд қати шумо вомехӯрдем. Вай кас мо ба дарс гузаштагӣ дарс гузаштагӣ бениҳоят тавсия кардам. Ман худам ман рост як сол қариб мехостам бо шумо вохӯрам. ҳамин рӯз худо розӣ шудану мо вохӯрдем ака. бениҳоят ҳамин дарди дил доштам ки дар ресторанои мо ҳамин чиз проблема аст. бозоре ки масалан як нархнома мемонем, пага мешавад ки нарх дигар мешавад. ай сабабе ки масалан одамое ки ҳамин моя назорат мебаранд, одамое ки масалан ай соҳаи ки назоратиянд, ай соҳаи налоганд, орам одамое мефаҳмидагианд, лекин суҳбат кардан дар кор. ай пешниҳоди ман чӣ? Пешниҳоди ман ҳамин ки ҳар вақт ҳамин тарабхонаҳо биёянд, бояд камбудиёшона гӯянд. ҳозир бисёр одамое ки мо дар тарабхонае ки кор мекунам, бисёраш қати суҳбат мекунам, ҳамаш ба умеде ки ҳамаш хуб мешавад, иншоалло ҳам хубам мешавад. лекин як чиз камбудӣ дорем ки ҳамин ҷамъ карда проблемаомона гап занем. ман барое ки ба як мутахассисое ки дар соҳаи андоз ҳастанд, ман воқеатиам суҳбат кардам ва ёям гуфтодам биёянд мо ба камбудиёшона гап зананд кушоду равшан. ина чӣ кор кардан дар кор? мо дорем камбудӣ дорем ки масалан ягон кас дар ҳамин худи тарабхонаҳо на дохили ассотсиатсия мешаванд, на дохили ягон маҷлис ҳастанд. ҳозир пештара гуфтагӣ бурем, на дохили иштироки ягон озмун ҳастем, барое ки мо мегем ки ҳамин моя набинану моя нафаҳману мо чӣ кор кардодем, ҳоли худамона мо нетавон мегӯем. ҳамин камбудия агар ки ин як тарафи аз ҷониби ҳукумат нест ки ҳамин кора бояд обод кунем. ҳамин соҳибкорое ки ҳамин кора мебарданд, мутахассисои ҳамин корхонаҳо бояд ҷамъ шаванд. ҳар вақт ҷамъ шуда бояд камбудия пешниҳод кунем. дорем камбудӣ. ҳозир ман гуфтагим хати ки мо камбудӣ дорем. ҳозир тарабхонаҳо бисёраш минус рафтодааст аз сабаби ки дониши андоз надорам. вай масалан мутахассис шуда наметавонад. вай коркини тарабхона вай бисёртар чӣ хел гум дар бораи ҳисоб кардан нест. вай фантазия қати кор карданаш дар кор. вай дисциплина қати кор карданаш дар кор. мо бухгалтер мегирем, мутахассис мегирем, лекин агар ки илоҷ мешуд ки ҳамин тарафа бо дастгирӣ мекарданд, ки бо мешитанд, суҳбат мекарданд, ба фикрам аз тарафи ҷониби тарафи андоз, аз ҷониби масалан госстандарту дига моро гӯш мекунанд. лекин иёра ташкил кардан дар кор, ира ташкил кардан акун ҳаракат кард ҳамин кумитаи саёҳии шаҳр якчанд бор ҳаракати дошт ки тарабхонаҳо бояд ҷамъ шаванд. мо масалан як чизое ки дорем, маросимое ки як чизое ки меҳмондорӣ дорем, як фестивалҳое ки форумо дорем, бисёр тарабхонаҳо иштирок намекунанд. масалан порсол як Somon Travel як маърака ташкил кард. аз ҷое ки вай равад ҷо ташкил кардаму тарабхонаҳо биёен аз ҳисоби конкурс тарабхонаҳо қабул кардан, вай эҳтиёҷ пайдо кард. вай рафт тарабхонаҳое гуфт ки илтимос биёен амҷада мардум мебиёяд, шумо як выставка кунедтон, одамо намераванд, ҳаракат мекунанд ки дар ҳамин ай сабаби ки ҳозир шумо гуфтем ки бисёр одам мутахассиси ҳамин кор нест. оли ҳамин стереотипҳое ки 20 сол пеш, 30 сол пеш ё ки стереотипҳои даври союзӣ мондагӣ ки ҳозир мо мерем, моро мебинанд, ҳозир мо чӣ мешавад.
хати мо рафсодем ҳамин камбудиам дорем. Ай сабабе ки нархес ман пеш аз ин гуфтам ки ози 1 кило гӯшти корӣ масалан ози ба мобайн гирем 140 сум аст. Мо чӣ хеле карда ҳамин кор буромасодем, чӣ хеле карда як авқота гӯшташа кам карда додесем, як чизи дигара қати масалан гуфти вай ай гӯшт фоида надидеста бошум, ай соус фоида дидесам, ай чой фоида дидесам, ай нон фоида дидесам, аммо қати пакриват карда кор карсодем. ҳамин ҷоя бояд ошкор кунем, суҳбат кунем. Ман фикр мекунам ки мана кормандоне ки ҳукумат ҳастанд ин чиза фикр дам ҳастанд. Бовар кунем мо дар як шароити ба фикри ман акун чизе ки ман ба гуфтан бисёр ҳами ҳамкоромон чӣ хеле ки шумо медонед бисёр одамо қати ман ҳамсӯҳбат мешавам, ҳамаш дар статуси хелп мида истодагиян, ҳами спаситида қиимдидаям бисёр одаме ки ҳамин кор да дуромад пули калона ҳамин чизда дуровард қарз қати кардан ва ё илоҷи надоранд ки маҳкам кунанд. Яхи лош сӯхтестану лекин маҳкамам накарсодан чуқур минус даам рафтестан ки ҳамин кора мо чӣ мега мардум, чӣ мега дӯстом, ҳамин кора намедонистӣ чида мекушодӣ, чуқур дуромада рафтестан. ҳозир ҳамин сол ҳамин сол ман бисёр ҳамин тенденсия дистодам, ҳамин чизо ҳаст, ҳамин чизоро лекин ҳал кардан дар кор. Барои чӣ? Ҳамин барномаи мо ин барномае ки соҳае ки хизматрасония боло бурдан, соҳаи хизматрасонӣ яки стумуш ин ресторану тарабхонаву ошхонаву хӯроки умумӣ ҳаст. ҳамчун бо соҳаи хизматрасонӣ ин як кори калидии соҳаи сайёҳӣ аст, барое ки чизе ки масалан қасри калона дидестанд, таърихи бисёра дидестанд, мардуми мо чӣ хеле меҳмондӯстанд, иё дидестанд, лекин ва ё дар дастархонам бояд ҳамин чизаро бинанд, ҳамин ҳиссиёт кунанд. Медонед ки дар психологияи мо ҳамин дофамин, ҳамин дар сари мо як чиз аст ки дофамин одама хурсанд мекунад. Агар як хӯроки бамазза хӯред, агар ғам дошта бошедам, ай ғамтон мемонед, як момент хурсанд мешед. Ҳамин чиз ҳаст. ҳозир ай сабабе ки ҳамин чизоро ислоҳ карданда ин ба чӣ дар кор? Суҳбат дар кор. Ира суҳбат дар кор манам пешниҳод мекунам. Акун мо дар як ҷое ки ассоатсияда мо ба временный исполняющий раис мондан, ман ҳамин чизе ки ҳаст ки ман дидам ки ягон кас суроғ намекунад шумо чӣ кор карсодетон. Дар дигар мамлакатҳо ассоатсия бовар кунедтон аз ҳама тараф дастгирӣ мешавад, аз тарафи ҷониби инвесторро, аз ҷониби ресторанро дастгирӣ мешавад. Мегӯям ки бачаҳо ҷамъ мешаванд, мана мо ассоатсия дорем. Ассоатсия ва чизи ман нест. Ассоатсия чизе аст ки масалан 50 кас ҳамҷода дохил шуд, 50 кас пага метавонад ки мана ҳамин раисаша иваз кунад. Ассоатсия ин барои пешравии ҳамин соҳае. Ин чизе ки масалан шахси фирма, компания нест. Общественный деятельность мегӯянд. Ана ҳозир пештар гуфтам ки ҳозир институтам мерам, ҳамин экзамен қабул мекунам, аз сабабе ки ин бизнесам нест. Ин чизе ки вай метиҳам мумкин ҳамун рафту омада раҳкиром намебурад ҳамҷа ба ман, ё ки рӯзам ҳамҷода мегузарад, мумкин обедпулим ҳамҷода намебурад. Ин як ҳаракате ки рушди ҳамин соҳа. Барое ки ҳамин чиза як вақте ки 30 соли ҳаётамон ҳамин ба дидем, фарзандомон ҳамин соҳаро калон кардем, ҳамин соҳа қати илм додем, омӯхтем, худамонам гаштем, сафар кардем, чизе ки ёфтем, ай соҳаи ҳамин ёфтем, ҳамин чизда бо ҳаракат карсодем ки ҳамин барномая кушода пешбинӣ кунем. Барои ҳамон агар илоҷ бошад ҳамин чиз барои як рилс карда партоем илоҷ бошад, соҳибкорои муҳтарам, тарабхоначиёи муҳтарам, шумо бояд ҷамъ шавед, суҳбат кунед, камбудиятонро ислоҳ кунед. Мо камбудӣ бисёр дорем. Ин чиз якка намешавад, тоқа шуда намешавад. Ин чиза бояд камбудиёмонро гап занем. Мо ба як проблемаи дигар ҳаст. Агар ки мо ҷамъ шавем, як масалан соҳае ки пеш барем, мо масалан як камбудие ки дорем, коргари намешудагӣ шумо да мебиёяд кор мекунад, шумо ҳамон одама сур мекунед, пага мебинед ки як тарабхонаи дигарам қабул кард. Ин чизое ки ҳаст, ин аймоз вобаст ҳаст. Ай соҳае ки масалан дуроем гап занем ки ҳамакаса шинонем, соҳае ки андоз дорем, чӣ нофаҳмид бошад, мутахассис биёяд фаҳмонад. Чизе ки ҳаст мо ба дастгирӣ кунанд. Мо дар дастгирӣ
муҳтоҷем. ҳозира коркунои тарабхона муҳтоҷанд. Тарабхоное ки акун ман намедонам акун чихае ки гиганто худашона ҳис мекунанд, лекин ҳамин традитсионный ресторанный бизнес мегӯянд. Традитсионный ресторанный бизнес ресторанҳое ки майда локальный бизнесҳо дар қиндиз ғалтидагӣ барое ки оё ира дарк кардаистану лекин ошкор накардаистанд. умуман хусусан ҳамин гапа гуфтанӣ будам ман. мақсаде ки акун мо шумо иҷода файрод кардем, шумо камбудиёи худатона гуфтем ки ҳозир ин кас як камбудия гуфтанд ки мо ба аксарият одамое ки ҳамин соҳавӣ нестану тарабхона кушода дар болои мо оварда аз мо муъҷиза талаб кардаистанд ки ман ресторан кушодам, ман миқа пул вложить кардам, мана дар Узбекистон ёки дар дигар мамлакат мо фақат ҳаракат мекунем ки муқоисаи дигар мамлакат кунем. Мо бояд худи худамо система бояд тарғиб диҳем. Мо худамо бояд ҳамин ташкил кунем ки дар манфиати мо коргароро чӣ хел кардан дар кор, ҷамъият чӣ хел ҳамин чиза қабул мекунанд. Як камбудии дигар дорем ки мо корхонаи мо да одамое ки худписанд худҳурмат мекардагӣ омада кам мебиёд кор мекунанд. Барои чӣ? аз сабабе ки ҳамин кор худҳурмат мекардагӣ худписанд мекардагӣ одаморо мардум пас мезанад, вай меравад. Вай худписанд мекардагӣ худҳурмат мекардагӣ вай донишаш хубай, илмуш хубай, вай ҳаминҷа ҳозир тарабхона ба кор мекунад, 200 сум 300 сум пешхизмат кор мекунад, намекунад. бовар кунед мераванд ҳамин мардуми мо набинад, пастии моро набинад, гуфта рафта $500-600 дар хориҷ кор мекунанд ки нимаша квартира ба дост додан. дар душанбе биёен мутахассис бошен, пешхизматдо як хуб кор кардаистанд. ҳамунам нест аз сабаби камбудӣ ҳаст. ҳозир шумо гуфтаистед ки шумо маъракаҳои протоколида кор кардем. ҳозир мана 50 та офисант ҷамъ кардан намешавад дар як ҷумҳурии калон. 10 та повари пешрафт мо ҷамъ кардан наметавонем ки як авқоти масалан як меҳмони калон биёяд ки як 10 кас ҷамъ шуда як авқоте ки кунем ки як хӯроке кунем ки вай меҳмон ҳаловат барад. ҳамин хеле камбудиё дорем. аком як фикрое ки ин шахсан худам бо ин фикрое ки ҳамкорои ман ҳастанд ҳамин фикр дастанд. барои ҳамон агар илоҷаш бошад ҳамин чиза мо гӯши даркорида расад ва мо гӯем ки ҳамин камбудӣ дорем, ҳозир камбудӣ надорем гӯем худамонро карида гирем дигар. лекин раи ҳалшавишам мегӯем мо аз сабабе ки камбудия гуфтодем бояд мо шинем суҳбат кунем, мо бояд ҷамъ шавем, ҷамъ кунанд органое ки ҳамин назорат мебурдагӣ моро ҷамъ кунанд, шинем мо камбудиёмона гӯем ва ё гӯш кунанд ва ё мо камбудимо ислоҳ кунанд. ира ташкил карданаш аз тарафи ҳукумат не, ира ташкил карданаш аз тарафи роҳбарони тарабхона бояд бошад. аз тарафи ҳукумат дастгирӣ мешавад. ман боварӣ дорам ҳозир дар ҳукумат бисёр ҷавонои пешрафта коркарсоданд. бовар кунед ҳозир мана замонамон чӣ хел тинҷ шудагӣ. пештара масалан 20 сол пеш борин ёки 10 сол 15 сол пеша гӯем ин хеле хулиганӣ дар ресторан нест. охирон 1-2 сол вапше дидагӣ бошем ки ҳамин як фазои бехатарӣ пайдо кардем дар тоҷикистон. дастгирӣ аз ҷониби кормандони милисия шудагӣ. мана ҳозир ман ҳамин охирон вақтҳо мо худамонро бехатар, тарабхонаҳо бехатар ҳис карсодем. инаш бам раҳмат ки ҳамин корҳоя ташкил мода карданд. ҳамин корҳое ки дар ресторанҳо ҷанг нестанд, камеро ҳастанд, ҳамин чизо гум шуд. 15-20 сол пеш ресторан беҷанг намешуд. ҳозир ҳамин чиз кам шуд. ҳамин чизое ки гуфтанид будем. баъд як соҳае ки тавсияе ки аз саволе ки мо мақсаде ки мо гуфтем ки рушд кардану одамое ки ҳамин соҳа дар даромаданианд, як тавсияе ки ҳозир шумо дар 25 даромадеда 28 бахшиш якум ёш метавед 28 даромадед. дар 28 ҳозир як корхонаи калон дар роҳбар шуда омадед.
ҳамин бисёр мардуми моям мехоҳад ки ҳамин қадамое ки ози худатон чӣ хел гуфтед ки ҳамин як вақтое ки омада буд ки ҳамин зиндагимо да зӯр омада буд, ҳамин карьерни рост қатъӣ кардем, як тавсияи раҳи кӯтоҳ ё ки як тавсияи раҳи рости ҳамин то шумо да расида омадан дар мардуми мо нақл мекардем чӣ кор кардан дар кор ки чӣ масалан принсипҳое ки ҳаст ки аз пешхизмат то директори тарабхонае ки калоне ки дар мумкин як вақта сета хушрӯтарин тарабхонаи ҷумҳурии Тоҷикистонда даромадагӣ буд. Тройка лучший ресторан красивых топ-3 да даромадагӣ бурда аз сабаби архитектура, аз ҷойгириш, аз хулаи вай кардани шиштани қабул кардани меҳмонро мо бисёр шахсан худамам меҳмонам онҷа мебарам, агар ман ба озир вебр бошад, ресторани туркӣ бошад, ҳамин ҷои шумо мебарам. яке аями тавсияҳои муҳиме ки ман ба ҳамин ҷавонон метавонам барои чӣ шумо нағз бидонед ака ки дар ҷамъияти мо нафарое ки мисол пешхизмат кор мекунанд ҳамин вазифаро камакак вазифаи паст гуфтагин изо мекашанд. вақтое буд ки ман шогирд доштам беҳад пешхизмати зур буд. як рӯз анализ кардам аз ман да маош бештар кор мекард, ба хотире ки ҳам чивӣ кор мекард, ҳам фоиз мегирифт, аз ман да бештар кор мекард. Лекин айни ҳол дар Екатеринбург марди кор шуда кор мекунад. ман ду рӯз ба тариқи видеозвонок қатиш гап додам, гуфтам ки биё кор ку аз ҳисобе ки аз тарафи хеш товарошон давления саҳиб официантӣ мекунӣ. ман ба ҳамаи наврасон ҷавонон мегӯям ки ака ба ҳеҷ кас гӯш накунанд, барое ки сол то сол ҷумҳурии мо соҳаи хизматрасониш авҷ ёфтесая, мардум уже фаҳмидесанд, мисол тарабхона мерафтаги одамо бисёр шудесанд ва ҳамин вазифаи беҳтарина, вазифаи мисол ба ҳайси мисол фикри мардуми пешина ака вазифаи паст хиёл мекунад. Не, тавсия ҳамин ки бачаҳо аз нол вақти шумо сар мекунед, мисол ёрдамчӣ официант мешавед, мисол офитсия мешавед, фақат як чиз сабра пештор мекунед ва ҳалол кор мекунед. як системаи нағза шумо гуфтед ака Раимҷон, ман чанд пешхизмат доштам ки дасташон қал буданд ва вақте меқабидам аз кор хориҷ мекардам ва шогирдое ки мисол дар дигар тарабхонаҳо ба ҳайси менеҷер кор мекардам, равон мекардам ки мабодо ҳамин бачаҳо омад нагир. ба хотири чӣ? Агар унҷа равад мисол намегирад, унҷа равад намегирад, унҷа равад. Агар мо ҳама мисол ҳадди ақал директорҳое ки менеҷерҳои ҳамин ресторанҳо ягон як группа кунем, мисол бо ёрдами мисол ҳукумати шаҳр ягон чӣ кунем, шитоби ҳамин хеле одамо официантое ки мисол сатҳи хизматрасонии ҷумҳурии моро ба қафо мекашанд, ҳамин чиз кам шавад ва нафарое ки мехоҳанд ки карьерани рост кунанд ҳама вақт ҳаракат кунед ки аз меъёре ки аз шумо талаб мекунанд 10% зиёдтар кор кунед. Масалан аз шумо мехоҳанд 10 табақа бурда дар онҷомонӣ 12-11 табақа бурдан. Ман яке аз вариантҳое ки ман ба фикр мекунам ки ба ин рӯз расидам ҳамин буд. Масалан роҳбарияти ман аз ман як миқдор корро талаб мекард, зиёдтар медодам. баъд хурсанд мешуда, раҳмат мегуфт. Инак да ҳамин калимае ки акаҷон баъзан раҳмат падарда мегуфт, хайрандеш, маладес. вақтое буд ки поам варам мекард ака, поам варам мекард, обла мекард, хона меомадам, баъд тренер дошта мегуфт поята боло мо ки хуни поат поём хоҳам. Дар як рӯз 12 то 15-16 километр дар дури тарабхона раҳ мегаштам. баъд менеҷермо назора мекардам ки ака мумкин ман як кеди сиёҳ пӯшам ки туфли қади поам дард мекунад. бисёри бад мегаштам ва ки охи наврӯзам калон буд ака, дуюм этаж, якум этаж подвал, ҳама то ҳозирам айни ҳол телефонамда ҳастай 12 километр 11 километр мегардам. ба хотири чи кабинетам ҳаст, ҳамаи чи дар кабинет мешинам, зиқ мешавам ака, пеш қати пеши поваро меравам. ҳозир ман бисёр мушоҳида кардесам ки ай хориҷа ба мо мисол дар ҷумҳурии Эрон мисол нохушӣ рафтеса, мисол Россияда вақти хориҷо меоянд, вазифаи асосии ман ва командам фикри ҳаморо тасаввуроти нисбати мардуми тоҷик, нисбати хизматрасони дигар кардан. баъзешон мисол хизматрасонӣ кардем, ҳайрон шуданд, мегӯяд Тоҷикистон хеле. ман гуфтам шон ки бале мо солҳои охир беҳад авҷ ёфтесем ва нисбат ба солҳои пеш кам шудеса ҳамин чиз ки бачаҳо мебиёянд изо намекашанд ай кор кардан, ай рӯбучини стол кардан. як хелаш мисол моментҳое мешавад ки экстра моментҳо, ягон корое ки рӯбучини шустан бачаҳо мекунанд ва ба бовари комил гуфта метавонам ки ояндаи ҳар як нафаре ки мисол ба сабр кор мекунад ва корша дӯст медорад, ба як қуллаи нағз мерасад
ман оянда худо хоҳад як тарабхона кардан ба номи модарам монданем шояд даже проекташам дар ноутбукам тайёрай ва чанд нафарое ки мебиёнд мехоҳанд инвеститсия кунанд кор кунанд даже дар меҳмонхонаи Шератон хилтумудан Шератон иштагӣ будем пешниҳод кардан гапи шумо 100% ҳақ руст ба хотири чӣ ба хотири қатъишон ҳамкорӣ накардам ки ҳамин соҳаро худашон ягон бор кор кардагӣ нестанд ва намедонанд аммо ояндао бовари комил дорам ки агар тарабхона кунам аз одаш мебарам барое ки аз ҳамон поён сар карда ҳолиам омӯхтаистам аз шумо бо тавсияи зиёд интизорем акам. агар савол дошта бошед мо тайёрем фақат ин подкасти мо фақат интервью нест ин суҳбат кардан як ҷои озод ягон агар ки ай дасти мо биёяд мо ҳам дастгирӣ мекунем мо ҳам бисёр вақт савол метиҳанд ки ҳамин чизҳоро савол метиҳанд мо ҳамин барномаро ташкил кардандаам аз аввал мо ҳамин бачаҳо қати фикр карда будем ки як подкаст кардан дар кор як суҳбат кунем ҳамин соҳая пеш барем ҳамин соҳая ки мо чӣ хел кунем ки суҳбат кунем журналист гирифтем журналист беҳад журналисти хуб буд бачаи хуб лекин дарк надошт дар бораи соҳаи хӯрокворӣ баъд як блогери дигарам мондем вай блогер вообще дар ҳаво будасту вай дониши тарабхонаш ҳичи будасту вай барои ҳазорон одамо мутахассис мо ҳайрон мондем ҳамин одамо ҳаморо гӯш мекунад значит ҳамин ози гап занад вай акаса ақли дуюм синфӣ дошта будааст дониши дуюм класс борин ҳамин 8сола 7сола борин ақл доштааст мо як вақти хеле гузаронем мо як сола мо ҳаво бапаред ин як плани дошта будем якум барномаамона мо дар соли 20 кардани будем бисёр истодем баъд ҳамин бачаҳо маро гуфтанд ки ака шумо бестен ман гуфтам ман камбудӣ дорам ман тарси камера дорам ман суҳбат карданам сал қиимтар забони тоҷиким сал бурро нест донишманд нест чӣ хеле ки ҳаст ки шумо медонед ҳамин соҳа даин бисёр литературае ки даст бисёр ҳамин китобое ки ҳаст ки бисёр дониши ки ҳаст бар забони урусия чизе ки мо омӯхтем чизе ки мо гӯш мекунем чизе ки масалан ваёш аста терминое ки дар соҳаи хизматрасонӣ бисёрш ай урусӣ омадагӣ оз як ҳаракат кард мо вақти надорем ки ҳамин терминои урусиро дар тоҷикӣ эваз кунем бисёрш яхе вақтош терминои хандовар мебурад бо мумкин акун вақт мешавад бо омӯхта мекунем меомӯзем ҳамин чиза озирашда барои ҳамон сал қафо гирифтем хеле қафо гирифтем айдумаш набудем мақсади мо ҳамон мақсад ягон мақсад нест мо бовар кунед ягон корхонаи коммерческӣ нестем мо дар ҳамин чанде ки подкаст кардагем мо ягон каса на пул метиҳем на пул мегирем ягон чизи молӣ надорем ягон бизнес нест ин як канали шахсӣ ин бовар кунед ягон чиза даже столда намемонем ки изо мекашем ки бо хиёл накунанд ки реклама кардеста мо як чиз дорем ҳамин як художники беҳтарин ҳастай нигматзода мегӯянд ман картиношонро нағз мебинам чизое ки худашон як одами ҳамин хеле ман ба маъқул шудан зиндадил як одами ҳамин хеле одамо мо ба бисёр мешунанд як устоз борин як соат ҳамон одам бинед уже мефаҳмед ки чӣ хеле одами бузург аст ҳамон чизе ки чойникҳои ҳаминоро мебинем инам як реклама шава ҳамон одам ҳам хеле одамо бисёртар шаванд бохубай ин як культураи мо ҷаҳонда мешиносанд барои ҳамон барои омадагитон раҳмат мегӯем барое ки гуфтум ки мо як кори проекти вай нестем коммерчески нестем мо реклама намекунем мо масалан тарабхонаи шумо бисёр вақт рекламаам намекунем хай омадед ҳамин ҳисобе ки худатон як нақл карда метавонед ки дар ҳамин тарабхона чӣ камбудиёе ки дар дигар тарабхонаҳо буд ҳамин тарабхона шумо ислоҳ кардем агар илоҷ боша ҳамин як 2-3 минута ҳамина нақл мекардем хоб ака тарабхонаи мо тарабхонаи бети фэмили тарабхонаи оилавӣ аст ва се фарқият нисбат ба дигар тарабхонаҳо мегӯям ака ягона тарабхонае ки дута майдончаи кӯдакона барои бозӣ дорад масалан шумо ҳамроҳи оилаатон агар равед шинен кӯдаки шумо ба ҳазур бозӣ карда метавонад ва дар ягон тарабхонаи шаҳри душанбе ҳамин хеле майдончаи калон нест ба хотири чӣ мо метавонистем ки ҷои нишасти меҳмонро бисёр кунем барои даромад мо якум дараҷа як аввал дар аввал
барои яъне комфорт ба роҳати меҳмонҳо ки ба ҳазур ҷоҳат американская горка аст батут кардагем рӯзҳои наздик детский кинотеатр мекунем барои кӯдакон шита мультик тамошо кунанд мисол як тайя дига аз ҷумҳурии ӯзбекистон оварда берун бакардагӣ бо варианти тобистонаш дуюм ба расияти ресторани мо нисбат ба дигар тарабхонаҳо аз ҳама фонтани калон дорад ки тобистон дар назди вай мешинад дар ҳавлии хитон ҳис мекунад ки хитона ҳамин яке аз сабабое ки мо баргашта ҳамин тарабхона омадум бо ҳамин летни террасаш мегӯяд ака ҳам майдончаи тобистонаш майдони калон аста зиёда ай 13 та 20 декаи оилавӣ дорад ки бо парда маҳкам карда фақат барои оилатон метавонед ки ба ҳазур ба роҳат нишинед сеюм фарқиятш ки мо ягона ресторане ки таги 650 нафар одама чи ҷойгир карда метавонем ва агар ҳозир гӯем хӯрокҳои мо ҳама бамазза ин камтар нодуруст мешавад ҳар як тарабхона як хӯроки бамаззаи худша дорад мақсад акун таъми хӯрока ба фикрам одамое ки будагиҳо менависанд на камбудиёшона менависед акун изҳори худатона мемонед дар бораи ки хӯрока кадомаш хуб кадомаш ганда равед меҳмонҳо биёянд худашон баҳотиянд барои ҳамин раҳмат мо як чизи дига дорем аз як дар проекти мо аксарият мо мегӯем ки тавсия ё комментарие ки ё ки ягон танқиди вай бошада конструктивӣ бошад мо ҳамон ба ягон тӯҳфа метиҳем ягон насиҳат ё маслиҳат дошта бошанд дар таи ҳамин навори мо дар канали ютуби хорика навори мо дар комментарияи худашона изҳороти худашона нависанд ана ҳамон одамда шумо чӣ аз худатон тӯҳфа дода метавонед тавсия дода метавонед ё ки як чиза кора як рӯз мегардонед кора ёд метиҳед ягон чиз дода метавонед ки штоб аз ҳама нафаре ки комментарии нағз мекунад ман фикр мекунам ки мо барои он кас ҳамроҳи оилаашон як хӯроки нисфи рӯзӣ бошад хӯроки шом бошад омода мекунем ва болои ин як хӯроки дунафара яъне наҳории субҳона мешавад дар мо бениҳоят нағз рафта истодаст ҳамин чиз пешниҳод карда ва ҳамсӯҳбат мешавем агар дар ҳамин соҳа мисол интерес дошта бошанд пешниҳод мекунем як суҳбат мекунем қатъиён яъне дута тӯҳфа мешавад ҳам ҳамроҳи вай мешинем ҳам ҳамроҳи оилаашон омода хӯроки шом метиҳем ай тарафи ман худам гап занам раҳмат ин як тӯҳфаи беҳад калон кардан ман барои чӣ бейтӣ меравам барои чӣ ман озёр мерафтам як чизе ки ҳастае ки мо дар як чизи калидӣ дорад мо якум бор оилам қатӣ дар тарабхона дар сорбон шиштагием вақта дар вақтое ки мо на оиладор шуда будем мо тарабхона оилавӣ намерафтем як оилавиҳо намегаштанд дар ёдтон бошад мо оилаам қатъи як мумкин чанд сол гузашт ай 20 сол зиёд шудааст ҳамон сорбон рафтагӣ ҳозиро мо дар ҳамин охирон як моҳ ду бор рафтем ман фарзандам қатъи ҳам рафта будем имрӯз меҳмон қатъи ҳам рафтем ай сабабе ки мо дар ҳамин психологӣ якум тарабхонае ки оилавӣ рафта будем ҳар вақт оилаам қатъи помон ҳамонҷо да ифтор да мерем ҳар сол як бор обязательно мерем фарзандоям биёянд мо мерем хуш омадед раҳмат барои суҳбат файрод мекунед чой мехӯрем суҳбат мекунем